ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир мебошад. Маҳаллаи Гулпарвар ҳарду ошёнааш ва мансардам низ таъмир дорад. Аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф пости Чимтепа хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ҳама роҳо то ҳавлия Итонкардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизҳоаш меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. дар маҳаллаи Гулпарвари поёни корвони шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. ҳам аз тарафи бозори Корвон, ҳам аз тарафи Гипразем роҳ дорад. ҳуҷҷатҳояш ҳаст. Нархаш бошад 1 миллиону 520 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат навормона то охира тамошо кунед. ҳамашро ба пуррагӣ ба шумо нишон медиҳем. дар ин ҷо ошхона мебошад. дӯстони азиз, ошхона ҳам дари алоҳида дорад, ҳам дари байни ҳуҷрагӣ. чӣ хеле ки мебинед, ҳама хонаҳо бо таъмир мебошанд. дар ин ҷо ҳамом ва ин бошад дегдонхона. ин дӯстони азиз ҳоҷатхона мебошад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.